салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли форзабонони рӯи дунё. чӣ тавре ки ҳар яке мову шумо медонем айни ҳол дар Лос Анҷелес сӯхтори шадид рафта истодай. сӯхтор хомӯшкунако то ба ҳозира хомӯш карда натонистестиянд. ина қадоираҳа бибинем ки чӣ қадар одамои сӯхтагию касалу бемору дар бӯи дуд ҳушон рафтагию мега раҳо пур шидай ва одамо мошиношонро дар раҳо партофта гирехта рафтаистиянд. ина бинед одамо дар раҳо мошиношонро мепартоянд, мегирезанд, мераванд ва коркунои давлат мақсад МЧС мегӯянд ки МЧСошо бинем ки мо крандо қати чӣ меганам булдозиро қати мошиноро пеш кардаистиянд айра як тарафа ки раҳа ҳуй кинем гуфтам. тавба кардам худои кори тавба ҳамаш дар дасти парвардигорае ки ҳамиқа Америкаи бузурге ки Америкаи абалқудрате ки худша рақами як медонад дар рӯи дунё ягон кор карда натонистаистай. Айдаст ягон чӣ наёмадаистай. ира бинед и қудрати худованда бинем ки и кори тавба бояд ҳамон тавба кинем, даст бигирем, бом бигирем, тавба кинем. худованди бузург худаш дар паноҳи исматаш нигоҳбон бошад. агар ҳам хел сӯхтам бигира ки медонад ки мумкин ам Лос Анҷелес да ҳами баъзаи интернетову мақсад ҳам хел сӯхта рафтам бигира мумкин интернетҳо ҳам мебурад. дигар корҳое ҳастае ки мақсад вобаста ба чи ҳамо Америкаи ҳаме ҳамо бар ҳаме хира меравад. ора ҳами қад фақат худоро зора кунем ки худованд мушкили ҳар як одама, мушкили ҳар як мусулмона худаш худованд осон бигардонад. ина бинем ки ҳамиқа кӯшиш мекунанд дар мега як ҷода мега овоз сӯхта рафта ов хушк шидеста мега ов хушкай мега ов намеванд ки бишапанд. тавба хайкай бо бисёртон медонед ай рӯи интернет фаҳмидестем ки чӣ гапай. ҳамиқа маълумот дар дасти ман расид. ина ман хостам ки барои шумо нафарое ки дар дигар корҳоанд ина бубинанд. мақсад кори мо ҳами ки ҳаст, мо дар дуруни интернет бисёр ки ҳастем, ҳам чизоро дидем, хостем ки бо ина шумода барнома кунам мо шумо буфаҳмед. ина бибинем ки чӣ хел сӯхтори шадид рафтаистай. худованд худаш нигоҳбон бошад.